муроҷиатномаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Муҳтарам шаҳрвандон, мувофиқи маълумотҳои агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, огоҳӣ: рӯзҳои 9 то 12 феврали соли ҷорӣ дар ноҳияҳои алоҳидаи ҷумҳурӣ фаромадани туман боқӣ мемонад. Рӯзҳои 9-12 феврал дар баъзе минтақаҳои ғарбии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, инчунин дар шоҳроҳи Душанбе, Дарвоз, Ванҷхоруғ, Хоруғ Ишкошим, Хоруғ Мурғоб, яхбандӣ ва фуромадани тарма боқӣ мемонад. Бо мақсади сари вақт бурдани корҳои пешгирикунанда ва огоҳии аҳолӣ аз ҳар гуна ҳодисаҳои ба амал омада, раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба ҳамаи сокинони вилоят муроҷиат менамояд. Гашту гузори безарурат дар мавзеъҳои хатарноки тармафуроӣ, худдорӣ аз шикор ва дигар амалҳои саҳроӣ маҳдуд карда шавад. аз ҳамаи ронандагони автомашинаҳои мусофирбарӣ эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми ҳаракат дар роҳҳои яхбасташуда эҳтиёткор буда аз чархҳои зимистона ва занҷирҳо истифода баранд. аз волидайн эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки фарзандонро беназорат намонанд, зеро дар вақти боришоти барф ва яхбандии роҳҳо ҳама гуна ҳолати фавқулода ба қайд гирифта шуданаш аз эҳтимол дур нест. ба диққати шаҳрвандон, бахусус онҳое ки дар мавзеъҳои хатари фуромадани тарма қарор дорад, дар рӯзҳои боришоти зиёди барф хонаҳои истиқоматиашонро муваққатан тарк намоянд. оиди рух додани ягон вазъият фавран бо телефонҳои 2057 22744 93 880 28 77 хабар расонанд.